салом тамошобинони азиз, чун ҳамеша барномаи фарҳангии шабоҳанг аз меҳмони кошонаҳои шумост. имрӯз меҳмони барномаи мо ҳастанд ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон Таҳмина Ниёзова. моро ҳамроҳ бошед, оғоз мекунем. مهتابی شب است من در پسی دیوارت آیم آهنگ سازمی با نغمه‌ای دوتارت شام بخیر تخمین بانو، خوش آمدید به برنامه شباهنگ. تشکر برای دعوت و سلام خود را به همه بینندگان میرسانم. خب بیاید صحبت را آغاز میکنیم از خاطرماندترین لحظه های حیاتتان، از اولین آزمونی که شما در آن اشتراک کردید. البته در یک چند آزمون ها اشتراک نمودم، ولی آزمونی فراموش نشونده این ممکن که اولین آزمون بود.
ин озмуни ситораи асри нав дар мумкин ки гӯям дар айёми кӯдакӣ иштирок намуда будам. Як озмуни фаромӯшнашаванда ва мумкин ҳам гӯям ки тақдирсоз буд ин озмун барои ман. Барои чӣ? Барои ин ки дар ҳамин озмун, маҳз дар ҳамин озмун ман фаҳмидам ки саҳна, умуман мусиқӣ, санъат ин роҳи ман аст, ин тақдири ман аст ва зиндагии худамро пас аз иштирок дар ин озмун дигар эҳсос карда наметавонистам. бе саҳнаву бе мусиқӣ. Албатта. дар ҳамин озмун як рӯйдоди хеле ҳам ҷолиб рух дода буд, зеро дар озмун аз синни 16 солагӣ қабул мекарданд. Лекин тахмина ҳарчанде 14 сола буд, дар озмун иштирок кард ва ғолибиятро ба даст овард. Чӣ гуна? шумо аллакай ҳамашро ба ҳамин саволатон гуфтед, лекин медонед, ҳаракат мекунам боз аниқтару дақиқтар дар бораи иштироки ман дар ҳамин озмун нақл кунам. Чӣ хел ки шумо гуфтед, бале, дар синни 14-солагӣ ман иштирок намудам, вале шарти асосии ин озмун аз синни соли 16-солагӣ метавонистам иштирок кунам. Мехостам, бисёр мехостам иштирок кунам. Дар ҳамон давра ин озмун яке аз бонуфузтарин озмун буда барои ҷавонону наврасон. Албатта, пас аз он вақте ки ман гирифтам шартҳои ин озмунро, оҳиста як шаҳодатномаи хоҳарбузургамро гирифта иштирок намудам. дар даври ниҳоӣ баъдан ҳайати якамон огаҳ шуданд ки шумо 16 сол надоред. хуб, дар он Чӣ гуна онҳо огоҳ шуданд? дигар чиз буд. Аввалаш ки як иштирокчиёни ҳамин озмун огаҳ шуданд ва ба ҳайати якамон чӣ хел шуд ки расонданд. Вақте ки маҷлис карданд оид ба ҳамин масъала ки тахмина худаш 14 сола аст, леки бо шаҳодатномаи хоҳарбузургаш омад иштирок намуд. Дар он ҷо лекин навиштагӣ буд Рухшона Ниязова. Ман тахмина Ниязова, ман гуфтам ки номи ман бо шаҳодатнома Рухшона аст, лекин аммо мана тахмина мегӯянд. шумо ҳамин гуна як қиссаро баҳри онҳо пешниҳод кардед. Тахмина шумо то даври ниҳоӣ роҳат ёфтед ва дар се давро, бале, дуруст гуфтед, се давро ман гузаштам дар он вақт. Фикр кардам ки наход ки ҳамин камтарак як қадами дигар монда буд то ҳамон консерти ҷамъбастӣ ки дар ҳамон ҷо ҷоизаспорӣ мекарданд. Наход ки ман то ҳамон рӯза нарасам гуфта, аллакай дар ҳамон вақт тайёр будам гиристан. Лекин вақте ки ҳамон маҷлиса гузаронданд, ҳайати якамон гуфтанд ки директори радио дар ҳамон вақт гуфтанд ки не, гуфтанд ин духтарча ба ҳамин хурдсолияш нигоҳ накарда озмуни моро гузашт се давра. ин якумаш гуфтам ва дуюмаш ки бо истеъдоди худ гузашт, на бо шаҳодатнома. боз гуфтанд ки ҳам зеботару рангинтар гардонд. гуфтанд мо ҳаққу ҳуқуқ надорем, агар ки мо ина ҳозир берун аз озмун гардонем, пас мо муқобили истеъдод мегардем. пас ба ман иҷозат доданд дар ҳамон консерти ҷамъбастӣ иштирок намоям. ваханам як қиссаи ҷолиб аст, лек як чиро бояд аз тахмина омӯхт ки бубинед бо кадом ҷуръат шумо ба ин озмун рафтед ва иштирок кардед. ҳамин ҷуръати шумо, ҳамин меҳру муҳаббати шумо ба санъат буд ки ғолибиятро ба даст овардед ва ман фикр мекунам ки ҳаёти якамон ана ҳамин хислатҳои шуморо ба инобат гирифта ба шумо иҷозат доданд ки иштирок дар озмунро идома диҳед. Просто было влюбиться в глубину синих глаз твоих и дожди на этих длинных ресницах мы делили пополам на двоих. Я никогда не забуду улыбку, дыхание, и это больше, чем чудо. Любить тебя отчаянно, ты мой свет, моей любви волшебный зной. Ты мой свет, и я хочу быть только с тобой.
И тону я в твоих теплых объятиях. Нет на свете этих рук родней. Как молитву буду повторять я: обними, люби меня скорей. Я никогда не забуду улыбку, дыхание. И это больше, чем чудо. Любить тебя отчаянно. Ты мой свет, моей любви волшебный зной. Ты мой свет, и я хочу быть только с тобой. Быть с тобой, с тобой. Быть с тобой. Ты мой свет, моей любви волшебный зной. Ты мой свет, и я хочу быть только с тобой. суҳбатро атрофи озмуни навбатӣ идома медиҳем. озмуни байналмилалӣ, озмуни бонуфуз 5 ситора телевидение ки шумо дар он ҷо иштирок кардед ва ғолибият ба даст овардед. оё метавон гуфт ки ғолибият дар озмуни мазкур нуқтаи оғози маъруфияти васеъи шумо гардид? маҳз ин озмун дар ҳаёти эҷодиёти ман ва ҳаёти шахсии ман як таъсири бузург бахшид. балки пас аз ин озмун ҳаёти ман дигаргун гардид, олами ман дигаргун гардид. зиндагиятон тағйир ёфт? бале, тамоман тағйир ёфт. аввалаш ки мардум маро шинохт. шарти асосии ин озмун дар он буд ки ғолиби ин озмунро тавассути смс овоздиҳӣ муайян намуданд. солҳо мегузарад, озмунҳоям зиёд буданд, лекин дастгириҳои ҳамватанонамро ҳеҷ вақт фаромӯш намекунам. беҳтарин. тахмина шумо бо кадом суруд дар озмуни мазкур иштирок кардед? дар ин озмун чӣ қадр ки шумо медонед 3 давр дошт, яъне бо 3 забон. рӯзи аввал бо забони тоҷикӣ, яъне занги телефон. дуюм рӯз, хато накунам агар, рӯзи ретрохит, яъне бо забони русӣ, ва сеюм рӯз ин рӯзи хитҳои байналмилалӣ буд. кадом сурудро шумо бо забони тоҷикӣ дар озмуни мазкур сароидед? суруди занги телефон. метавонед 4 мисраашро ба Албатта. бинандагон пешниҳод намоед? албатта. куҷо шуд меҳри ёри ман охир намедонам, куҷо шуд орзуи дилам охир намедонам, маро бубахш азизи ман бимон дар канори ман, чӣ гуноҳе кардаям намедонам. Make up your mind, it's time to rise. Feel the heat in my heartbeat. Follow the path
шумо набераи ҳунарманди машҳур, ҳунарманди мардумии тоҷикистон шодравон боймуҳаммад ниёзов ҳастед. хуб, вақте шумо ёди лаҳзаҳои гузаштаро мекунед, кадом лаҳзаҳоро бештар бо бобоятон ба хотир меоред? лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда дар он вақт буд ки бобоям вақте ки зинда буданд дар сари ҳамаи мо командир буданд. бобоям дӯст медоштанд ки ҳамаи моро сарҷамъ кунанд дар вақтҳои ид, албатта ид, ё ин ки мо зуд ҷамъ мекардам барои як ҷои шаҳристон рафтан. он вақт мо бештар дар тарафи Хуҷанд, дар шаҳри Хуҷанд зиндагӣ мекардем. бобоям сарҷамъ мекардан, ҳамаи моро ҷамъ мекардан, мегуфтанд ба табиат мебароем. аз саҳар то шом мо ҳамин суҳбат мекардем, суҳбатҳои гарм, суруд мехондем. ин такрор намешавад ҳеҷ вақт. оё ин муҳит барои интихоб намудани роҳи санъати шумо таъсир гузошт? албатта ин боис гардид вақте ки мо ин қадар ҳама каса ҷамъ мешудем, сурудхонӣ мекардем, меҳру муҳаббати маро нисбат ба санъат ва мусиқӣ бештар гардонд. ва бояд қайд кунам ки албатта шодравон бобоям боймуҳаммад ниёзов, ҳунарманди мардумии Тоҷикистон, аввалин шахс ҳастанд ки истеъдоди маро пай бурданду роҳнамоӣ карданд ва то зинда буданашона ба ман дастгирӣ мекарданд. ва ногуфта намонад ки маҳз эҷодоти бобоям ба ман илҳом мебахшанд то ҳамин рӯз. сурудҳои он кас, чӣ хел ки шумо медонед, чанд суруди бобоямро шукрона мекунам ки аллакай сароидам, бозхонӣ кардам. бале, метавонед ин лаҳза яке аз сурудҳои бобоятонро, як порчаашро баҳри бинандагон бо таври зинда пешкаш намоед? албатта як сурудашонро якчанд рӯз қабл сабт кардам, як порчаашро мехонам. марҳамат. ухтаи дилвона шуд аз нохуни андешаям, лайлалалалайлала. ухтаи дилвона шуд аз нохуни андешаям, то шавад аз мақдамат ин мушкил осонам биё, мушкил осонам биё. хотири ошуфтаи манро ба ҷамъият ниҳад, дададам дададам, ҳамчу гисӯяд ба ҳар ҷони паришонам биё, и паришонам биё. саломат бошед, садоятон хаста нагардад. به میزرابی دیگر قانونی عشقت ساز میکردم. به میزرابی دیگر قانونی عشقت ساز میکردم. نوایی ناز می کردم. چون مرغی بی پرو بولم، من از افتادگی لگی به سویت بی توقف چون نگه پرواز می کردم. آه یارم
انداز می کردم آه یارم نازنینم من از جانی شما گردم آه یارم نازنینم من از جانی شما گردم اگر در خواب می دیدم بناگاه حالتی لیلی هزاران جامی مجنون را با یک آغاز می کردم باید آی آی نازنینم خوش و از میسری سوتانی ابرنگی سخن تو غره آی آی نازنینم تو میرفتی و من سوری قیامت ساز می کردم آه یارم نازنینم من از جانی شما گردم آه یارم نازنینم من از جانی شما گردم тамошобинони азиз, ёдовар мешавем ки Таҳмина Ниязова дар баробари оне ки санъаткор аст, ҳунарманд аст, боз соҳиби се маълумоти олӣ ҳаст. Аввалин маълумоти олии шумо ин рӯзноманигорӣ аст, дуюм иқтисодчӣ ва сеюм маълумоти мусиқӣ. ҳамчунин Таҳмина номзади илмҳои филологӣ мебошад. Таҳмина, чаро маълумоти мусиқӣ аввалин маълумоти шумо нест? модарам мехостанд ки ман маълумоти журналистӣ гирам, падарам бошанд мехостанд ки иқтисодчӣ шавам ва худам мехостам ки маълумоти мусиқавӣ гирам. баъд аз он ки мо тоҷик ҳастем, мо тарбияи мо дигар аст. албатта бояд ки аввалан орзуҳои падару модарро амалӣ гардонем, пас аз ба орзуи худам гузарем. ман ҳам хел кардам. Чӣ гуна шумо номзади илмҳои филологӣ шудед? аввалин дараҷа бояд миннатдории худамро ба президенти кишварамон ҷаноби олӣ бояд изҳор кунам, барои ин ки маҳз бо дастгирии он кас ва бо квоти президентӣ ман тавонистам дар шаҳри Волгоград, яъне дар Федератсияи Русия дохил шуда дар аспирантура таҳсил кунам. Таҳмина Боно, бармегардем ба ҳамон маълумоти аввалини шумо, рӯзноманигорӣ. биед тасаввур мекунем ки дар ин барнома ровии ин барнома худи шумо ҳастед ва ман дар меҳмонии шумо ҳузур дорам. хоб ман фаҳмидам мақсади асосии шумо интиҳом гирифтан, бале? тамошобинони азиз, ин лаҳза мо бо Таҳмина Боно нақшҳои худро иваз мекунем. ташаккур. Таҳмина, шурӯъ мекунем. бинандагони азиз, имрӯз дар барномаи мо меҳмони аҷоиб Наргизи Абдураҳмон. пас саволро шурӯъ мекунем. марҳамат, интизорам. чӣ сабаб шуд ки шумо роҳи
журналистиро, яъне рӯзноманигорро интихоб кардед? ман аз хурдӣ дар мактаб дар чорабиниҳо ба ҳайси баранда ҳамеша иштирок мекардам, фаъол будам ва ҳатто вақте дар донишгоҳ низ таҳсил мекардам, чорабиниҳои зиёд баргузор мегардид, ман фаъолона иштирок мекардам ва вақте дар телевизиони Тоҷикистон озмун баргузор гардид, гуфтам як бор рафта ҳунари худро месанҷам. ҳамин гуна ман роҳ ёфтам ба соҳаи телевизион ва ногуфта намонам ки шумо ба рӯзноманигорӣ зеб доред. ташаккур. хуб, тамошобинони азиз, фикр мекунам ки Таҳмина Ниёзова аз уҳдаи рӯзноманигорӣ, аз уҳдаи ровии барнома баромад. дар анҷоми барнома мехостем бифаҳмем ки дар оянда чӣ нақшаҳо доред? албатта дар нақша аст ки идома диҳам, яъне сурудҳои навро сабт кардан ва шояд қалбҳои мухлисони худамро бо ҳамин сурудҳои навам шод мегардонам. ин нақшаи асосист ва кӣ медонад, мумкин шояд дар ҳамин сол соли Таҳмина Ниёзова бошаду орзуи деринаи ман амалӣ гардад, яъне аввалин консерти худамро ҳамин сол дар нақша дорам барпо гардонам. беҳтарин, мо низ интизор ҳастем ва дар амалишавии ин орзуятон ба шумо комёбиҳоро таманно дорем. бори дигар хуш омадед ба барномаи Шабоҳанг. Тамошобинони азиз, имрӯз дар барномаи Шабоҳанг ҳузур доштанд ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон Таҳмина Ниёзова ва умедворем ки шумо аз сурудҳое ки имрӯз баҳри шумо пешниҳод гардид, аз суҳбатҳои самимӣ ҳаловат бурдед ва мо бо барнома ба шумо хушҳолӣ бахшидем. инҷо барномаи Шабоҳанг ба анҷом мерасад. То барномаҳои дигар, хайр, саломат бошед. رفتی راهی دور